ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Ба ном мухолифи тоҷик Иқбол дар телеграм акс дар рӯи экран менависад. Хуб дигар тарафдорӣ аз Раҳмонов мекунӣ? Ба ном блогери тоҷик Иқбол, бо диққат гӯш кун. Ман тарафдори президенти халқӣ будам, мемонам. Тарафдори Саймумин Якимов ҳастам, и тарафдори шоҳбача, яъне Рустами Умалӣ ҳастам. Ман имрӯз тарафдорӣ аз сиёсатмадоро ки ҳастам, талха як барбарат кафидагӣ аст. Иқбол. Ва диимаш ту ки ҳастӣ ки ту мара мегӯй тарафдорӣ мекунӣ ё не? Ту як продажный журналист, саги Европа, ту имрӯз бо мара фармон додесӣ? Тарафдорӣ мекунӣ ё не? Ва сеюмаш Иқбол, ман тура домодат нестам. Худои шомата. Бо ту агар бихоҳӣ ки ман дар эфир бубурам, ту фамилияи мара мегирӣ. Козёл. Бо шумо, бо ту не. Продажный шукураи Европа. Ҷумҳурии Тоҷикистон ояндаи хуб дорад. Мо аз президенти ояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз Рустами Умалӣ бисёр чиҳо умед дорем. Имина зидди коррупсия, бояд тавобозӣ бояд аз байн равад. Мо боварӣ дорем аз Рустами Умалӣ. Аз шумо ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном муҷоҳидин бо диққат гӯш кунед. Дар охири гапам чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ман тарафдори ҳукумат будам ва мемонам. Ва ман тарафдори демократия ҳастам. Мо озодӣ мехоҳем. Якҷон ташаккур, ҳамватанони азиз.